ایام بهار آمد نوروز مبارک باد الهام هزار آمد نوروز مبارک باد کردیم ودا باده نوشید قدح از می شوده به کنار آمد نوروز مبارک باد گه ابر گوهر کورید گه ابر به سر بارید دولت به دیار آمد نوروز مبارک باد رفت از دل ما غم ها سرسبز شد این دنیا پیغامی نگار آمد نوروز مبارک باد. دوستان عزیز سلام. سомонаи Pressa.tj و ютубканали он تصمیم گرفت که озмуни шеъри наврӯз дар сомонаи Pressa.tj ро эълон намояд. иштирок дар озмун хеле сода аст, яъне синну сол моҳият надорад. шумо танҳо тавассути телефон ё воситаҳои дигар як шеъри баландмазмунро қироат намуда ба суроғаи мо фиристед. барои ғолибони озмун се ҷой муайян шудааст. ҷои аввал 1500 сомонӣ, ҷои дуюм 1000 сомонӣ ва ҷои сеюм 500 сомонӣ. ғолибон бо се китоби тозанашри сармуҳаррири нашрияи Тоҷикистон Шариф Ҳамданпур мукофотонида мешавад. ғолиб ҳамоне дониста мешавад ки шеърҳои қироат намудаи ӯ дар ютубканали Pressa.tj аз ҳама овози бештар пайдо кунад. озмун аз аввали моҳи феврал оғоз ёфта то 20 марти соли равон идома меёбад. шитобед, ғолибиятро ба даст оред ва мукофотҳоро соҳиб шавед.